дар зиндагӣ барои дунё ғам махӯр. ғам ба мисли оби дарёст ки агар сабр кунӣ ба тамоми хостаҳоят мерасӣ. сабр меваи хушбахтиҳост. аз ноумедиҳо баса омед аст. поёни шаби сиёҳ сафед аст. танҳо ба худованд бовар кун. худо бузург аст. ҳеҷ гоҳ танҳоят намемонад. ҳар дарде дорӣ ба ӯ бигӯ. танҳо ӯ дарди дилатро мефаҳмад. аллоҳ бузург аст. дӯстонам, боқӣ дар паноҳи аллоҳи меҳрубон. ҳатман ба канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед.